салом тамошобинони азизи телевизиони Сафина. Инак барномаи навбати олиҳаро манзуратон мегардонем. меҳмони имрӯзаи барномаи мо чеҳраи шинохтаи театру синамо, ҳунарпешаи театри давлатии ҷавонон ба номи Маҳмудҷон Воҳидов Зарина Бадалова ҳастанд. Салом. Салом. аз омаданатон ба ин ҷо бениҳоят шодам. аммо намедонам барои чӣ омадед. балки худатон ҳам яқин намедонед чӣ шуморо ба ин ҷо овард. шояд шумо ба ин ҷо аз дилсӯзӣ нисбати ман духтараки яккав танҳо бечораву бадбахт омадаед ва ё касе танҳо ба хотири хандидан омадааст ба он ки аз чӣ сабаб гиристан мехоҳам. нафари дигар боварӣ дорам ба он хотир омадааст ки ба ману он чӣ пушти сар кардан бо истеҳзо мегарад. хуб, муҳим нест. чӣ гунае ки набошад, шумо омадед ба ин ҷо. пас маълум мешавад ки омадан бароятон зарур буд. ҳа, ман на он қадар пираму на он қадар ҷавон. Зарина Бону, хуш омадед ба барномаи олиҳа. салом алайкум. Ташаккури зиёд ки даъвати моро пазируфтед. Ташаккури зиёд ки маро даъват кардед. саломат бошед. то ҷои мо маълумот дорем, шумо дар баробари саҳнаи театру синамо нақш офаридан, инчунин дар дубляжи филмҳо низ садо медиҳед. ин чӣ гуна ба шумо муяссар мегардад? мушкил нест? рости ҳама кор мушкилӣ дорад. дар ин ҷода пеш аз ҳама маро устодам Абдумин Шарифӣ аз дастам гирифтану якум бор ба дубляж бурдан. онҷо як нақши лаҳзавӣ будан, ман садо додам. агар хато накунам тӯли 13 сол мешавад ки дар филмҳо дубляж карда истодам. рости душвор аст. чаро не мешавад ки вақт намеёбӣ, мешавад ки сари асаб корро шурӯъ мекунӣ. рӯзое мешавад ки тӯли 2 соат агар дубляж карда гирӣ як нақши асосӣ, мешавад ки тӯли 3 соат 3.5 соат садодиҳӣ мекунем. дар баробари ҷавонии худ дар муддати фикр мекунам хеле кӯтоҳ ба дили мухлисон роҳ ёфтед. барои Заринаи дилу дидаҳо шудан роҳ тӯлониву душвор буд ё ин ки тӯҳфаи тақдир? пеш аз ҳама ташаккур мегӯям ки шумо маҳбуби дилҳо мегӯед. шояд чунин аст. шояд чунин бошад, шояд на. шояд ҳоло гӯем ки дар марказ истодам ва барое ки ҳаст зинаи аввал, зинаи дуюм ва зинаи даҳум. то даҳум расидан рости хело бояд ки тай кунӣ он зинаро ки ва ковокӣ намонда бояд тай кунӣ. ман гӯем филм зиёд бозӣ накардам. шояд бадбахтона бошад, шояд хушбахтона бошад. зиёд бозӣ накардам ва ҳастанд нақшҳое ки пешкаш мекунанд ба ман писанд намеояд. ҳамвақт мехоҳам ки яъне ҳунармандро чеҳраро ҷустуҷӯ кунанд. куҷо шуд, куҷо шуд, куҷо шуд гӯянд. ва ба ман ин гуна саволҳо бисёр шудааст ки барои чӣ шумо яъне дар филм кам бозӣ мекунед, ҳарчанд чеҳраатон яъне гарм аст, тоҷикона аст мегӯянд. хуб, бо сабабҳо, яъне барое ки маҳбуб шавӣ, дилбазанд шудан намехоҳам. барои ҳамин хуб, рости дар ин ҷода ҳам шояд гӯям ки тақдир аст, аммо бояд заҳмат кашид дар ин тақдир. меҳнати шабонарӯзӣ ва аз болои худ ҳамеша кор кардан аст. бале. ба шумо бештар нақш офаридан рӯи саҳнаи театр писанд аст ё ин ки дар ҷодаи синамо ва бо кадом коргардонҳо ҳамкорӣ карданро меписандед? қабул доред? ҳама ҳамкасбон медонем ки дар театр нақш бозидан душвор аст албатта, чунки театр як ҷони зинда аст. чӣ бартарӣ дорад? нигоҳ кунед, театр ҷони зинда, тамошобин мешинад 300 тамошобин, нафас ба нафас. агар мабодо суханатро фаромӯш кунӣ, бояд аз он ҳолат бароӣ. акнун аз он ҳолат тавре барои ки тамошобин дарк накунад ки ту суханатро фаромӯш кардӣ ё ки ту ҷои саҳнаро дигар кардӣ.
аммо филм ки ин гуна нест. Филм ки ҳама вақт дубл аст ва дар дубл метавонанд ки он хатогиро аз сари нав ислоҳ кунанд. боз ҳастанд он танзим мекунанд. Театрро бештар дӯст дорам. Филм ҳам ки хуб аст, аммо театр барои инсон, барои мои ҳунармандон як гӯем рӯз ба рӯз ҳунарро такмил медиҳем мо дар онҷо. Бо коргардоне ки аллакай гӯем таҷриба надорад, оли нав ин соҳаро хатм кардааст ва бо коргардоне ки аллакай 50-60 соли фаъолияти корӣ дорад. бигзор бо ҳама бошанд. ҳатто ҳамон нафаре ҳам ки таҷриба надорад, аз ҳамон бетаҷриба мо чизе мегирем. бале, як ҷавҳараки худро дорад. ҳам ба он кас гӯем як илҳоме мебахшем, чунки барои давом додани касбаш. мисол ҳастанд мешаванд ки ин таҷриба надорад, мо бояд кор накунем. Не, мо бояд якдигарро дастгирӣ кунем дар ҳама ҷода, на танҳо дар ҷодаи театр. бигзор дар ҷодаи филм ҳам бошад. Меоянд мисол мегӯянд ки апаҷон, филми авваламон аст. мо мехоҳем аз ҷониби шумо дастгирӣ. хуб бошад, бароям бигзор бошад. Бо ҳама коргардонҳо бошад, бо ҳама намудаш. вақте ки нақшро ба шумо пешниҳод мекунанд, барои ворид шудан ба образи ҳамон қаҳрамоне ки шумо бояд биёфаред, чӣ қадар вақт лозим аст ва барои аз он образ берун шудан чӣ қадар вақти дигар лозим аст? мешавад ки тӯли 1 саат, шояд 2 саат ба худ намеоӣ. дар образи ҳамон қаҳрамон? Бале, яъне тӯли шояд 1 соат, 2 соат агар кофигӣ кунад, баъдан ба худ меояд. банда яъне ба худ меояд ҳунарманд. дирӯз вақте ки тамрин мекардем ҳамроҳи коргардон Қамардин Мирзоев ва гуфтанд ки ба ман либосе ки шумо имрӯз тамрин карда истодаед бачаҳо писанд нест, комилан писанд нест либосе ки имрӯз шумо дар тан доред. либоси тамрин, либоси яъне варзишӣ, мо тамрин омадем. ҳатто ҳамон появзоле ки ҳол дар пои ту аст, ба мани бинанда ҳамчун бинанда на танҳо кор халал расода истодааст. дори рафта иваз кун. баъд гуфтам барои чӣ? яъне ҳатто либос ҳам ҳатто либос дар ҳамон образ вақти тамрин ҳоло ки либос омода нест, ҳоло ки рассоми намоиш ки либосро омода накардааст ва коргардон як гуфт ки ҳатто ҳамон як тарзи либос бошад ки ба образ мувофиқ бошад. аллакай бояд дар образ яъне ворид шуда бошӣ. имрӯз завқи бинанда, тамошобини тоҷик ба театр чӣ гуна аст? талаботаш чӣ гуна аст? миёна рости бадбахтона тамошобин имрӯз ман намегӯям ки нест, намегӯям ки ҳаст. чӣ бояд кард ки тамошобинро бештар ба театр ҷалб кунем? аз кӣ вобастагӣ дорад? аз рӯи асар, аз ҳунарманд, аз коргардон? албатта ки аз ҳамаш. коргардон, интихоби асар, интихоби ҳунарманд, бозӣ кардани ҳунарманд. яъне мешавад ки вақте ки тамошобин меояд мегӯяд ки ба ман писанд наомад. ҳастанд рости хеле ҳастанд ки меоянд мегӯянд ба ман фалон писанд наомад, ё ки ба ман асаре ки шумо имрӯз гузоштед писанд наомад. имрӯз тамошобини мо хеле нозукбин аст, хеле закӣ ҳастанд. ин тамошобини гӯем асри 21 аст. тамошобине ҳастанд ки аллакай ба техникаву технология бештар завқ доранд, чунки талаботи замон чунин аст. бале, талаботи замон чунин аст ва бештар гӯем ки аз ҳамон бисёр дар шаҳрҳои интернетӣ менависанд ки яъне театр имрӯз ба ҳеҷ кас дар кор нест. яъне ҳатто менависанд ки театр мурдааст. баъдан савол ба худи ҳамон шаҳрнависанда ки худи ту бародар ё муаллимаи азиз охирон бор кай дар театр будӣ? чӣ диди ки яъне дили туро театр шикаст? чӣ диди ки аз театри қадар гурезон шудӣ? баъд вақте ки давоми суҳбат шахсӣ мешавад, баъдан менависад ки мо 5 сол пеш дар театр будам. ҳедодаро 5 сол пеш. ҳоло медонӣ дар 5 сол он тараф истад, дар 1 сол чӣ чизоро иваз кардан мумкин. баъд даъват мекунам. рости бисёр шудан, бисёр дӯстони фейсбукии ман имрӯз як агар ҳисоб кунам ягон 10 нафарашро ман театр дӯстдор кардам. вақте ки омадан шахсан ана ҳамин намоиша тамошо кун ва онҳоро кӯшиш мекунам оҳиста аз як намоиши масака ба намоиши фоҷиа баъд оста баъд ҳамон намоиш як бора агар онҳоро ба фоҷиа биёрем, ин аслан фикри шахсӣ ман аст. фикр мекунам барои онҳо як дилбазанд мешаванд, яъне гурезон мешаванд, чунки зиндагӣ имрӯз мушкилоташ бештар аст. инсон мехоҳад ки рӯҳи болида дошта бошад, фориғ бошад. бале, мехоҳанд ки як рӯҳи болида дошта бошад, мехоҳанд ки самимӣ, яъне биханданд аз таҳти дил. айб дар мо аст, айб дар тамошобин ростӣ намеҷӯям. аҳли эҷод аст ки мо бояд кӯшиш кунем тамошобине ки ҳамин гапро мегӯяд бояд аз дасташ гирему
майлаш як бор тамошо кун маъқул нашид 100 сол ба ҳамин театр тоб нахӯр аммо чӣ бояд кард ки таваҷҷӯҳи тамошобин ҷалби тамошобинро ба театр зиёд кард? ман фикр мекунам ки яъне коргардонҳо имрӯз бояд асарҳои интихоб кунанд ва тарзи намоишро ҳам ҳамқадами замон монанд. яъне ҳамон намоишҳое ки ҳатто ҳамон ороиши саҳна вақте ки тамошобин дохили толор мешавад, пеш аз ҳама ҳоло ки ҳунарманд саҳна набаромада, ҳамон ороиши саҳна диққати ӯро ҷалб кунад. вақте ки медарояд мебинад ки аҷоиб як чизое ёбанд, намедонам ростӣ ин акун вобаста ба коргардон асту ба расоми намоиш як чизҳое ёбанд ки дар либосам дар ҳамаш ки ҳамқадами замон бошад ва ҳамон чиз аз зеҳни тамошобин наравад он тараф. мисол намехоҳам манманӣ кардан ҳамин намоиши моноспектакли актриса ки ҳамаи он риштадӯзӣ шудааст ва тамошобин медорад мега ин қадар зебо инҳоро дастӣ духтанд ва вақте мегӯяд ки мо худамон духтем баъзан бовар намекунанд. ҳама ино мегӯ масъули дастҳои ман ҳеҷ душворӣ надорад. ин фақат риштара мондему духтем, риштара мондему духтем. ҳамон гӯем шакли лухтакҳои давраи яъне пешинӣ аст ки лухтакҳои бибигӣ гӯем. ҳамин бошад бояд як чизе бошад ки диққат пеш аз ҳама диққат ҷалб кунад. диққат ҷалбкунанда бошад. бале хушбахтона театр ҳеҷ гоҳ толораш холӣ нест. ҳеҷ гоҳ 50 нафари ҳамонҳо тамошобини самимиянд дар байни 300 нафар 50 каси онҳо самимиянд. дафъаи дигар ҳамон одаме ки якум бор театр омад дуюм борам меояд, даҳум борам меояд. яъне ҳавасманд мешавад. бале албатта мешавад. ман боварии комил дорам. чун аз моноспектакли актриса гуфтед, саволи навбатиам чунин аст. чанд сол қабл моноспектакли актриса дар ҷашнвораи байналмилалӣ дар шаҳри сочи федератсияи россия соҳиби чандин ҷоизаву унвон гардид. аз он рӯзҳо чӣ хотира доред? хеле хотираи ширин дорам ва ростӣ 2016 мо ин намоишро рӯи саҳна овардем ва афсӯс, хеле афсӯс ки каман дар кам онро боздидам. соли 2017 бо кӯшиш талоши албатта коргардон ва банда ин намоиш роҳхат ёфт ба ҷашнвораи байналмилалии фазои ҷавонӣ бо номи фазои ҷавонӣ аст дар шаҳри сочи. аввалин чизе ки тамошобин медидан ҳамон лухтакҳо буду ва ҳамон фарш, ҳамон фарши замин ки яъне шакли парвона дораду ҳамаи он риштадӯзӣ ба мисли қуроқӣ гӯем. дар назари аввал мисли қуроқӣ аст, аммо он нест. он ҳамон шакли лухтак аст, лухтаки бибиги ҳамон. ман фақат ягам мегуфтам ва коргардон ки бигзор ҳамин намоиш ҳичи нагирад. ман розӣ буданд. наздик буд ҳамон нақш. албатта ба дил ҳам наздик буд. дар он ҷо вақте дар ҷашнвораи байналмилалӣ рақобат меравад. аллака инқадар ман рақибҳои бақувват доштам. ду духтару як писари дигарам онҷо моноспектакл доштанд. онҳо ҳам яъне як худашон танҳо мебозданд ва онҳо дар як саҳнаи холӣ мебозданд. ростӣ аз ман чунки саҳнаам пур буд, ҳама чӣ дошт ва хеле рақибҳои ростӣ бақувват доштам. мегуфтам ки тамом ман на нақши занона мегирам, ту мегуфтам азизам на ягон коргардонӣ. ба фикрам ҳамин тамом рақибҳои мо ки инқадар бақувват аст ҳичи намегирам ростӣ инқадар. аммо бо як энержӣ, бо як эҳсоси ҳамон намоишро ҳамон рӯз ман боздида будам ки фикр мекунам ягон бор дигар ҳамон хел ман боздидагӣ набудам он баъде ки дар он ҷо ман боздидам. ва баъдан вақти ҷоизасупорӣ эълон шуд ки беҳтарин ороиши саҳна ва майлаш нақс нано инҷо гуфтам тамом бас ана ҳамин барои ман бас. медонам ки дигар ҳичи нагирифт намоиш, ҳичи. беҳтарин ороиши саҳна гирифтам тамом. яъне гумон мекунам ҳамин қарзанда аз дигар ҳичи надоштам. баъд эълон шуд беҳтарин яъне кори ва коргардон ба банда Қамардин Мирзоев гирифтан. баъд эълон шуд беҳтарин нақши занона дар моноспектакл ва эълон шуд 2 та яъне ҷоизаи махсуси аъзои ҳакамон 5 та диплом гирифт. пас ҷоиза гирифт. вақте ки мегирифтам ростӣ бовар намеомад ки эҳсосот чӣ гуна буд? эҳсосот вақте номатонро дар саҳна мегирифтанд, яъне 5 бор номамонро гирифтанд, яъне 5 бор ва эҳсос ҳамон гуна шуд ки бадбахтона аз дасти эҳсос инсон мегӯем ки баъзе чизҳоро аз даст медиҳад вақте ҳассос мешавад. гӯем сари асаб метавонӣ ки ақлро хӯрд, сари эҳсос метавонӣ бисёр лаҳзаҳои ширинро аз даст диҳӣ. афсӯс ба навор нагирифтам. ман наворгириро шурӯъ карда будам ва спордам дар фалон рақибон
ва вақте ки номои мо мерафт бо номи мо бо телефон ҳам хемон дига ҳеҷ чиро ман ба навор нагирифтан. дастгоҳи аксбардорию наворбардорӣ ҳам надоштед? буд дастгоҳи аксбардорӣ дигар нафарҳо гирифтан ҳамаи он аксҳо ҳаст аммо навор ки хубтар аст. бале бале. хуб эҳсос хуб ин эҳсосе аст ки ростӣ ба забон гуфта намешавад. Зарина Боно, театрро оинаи зиндагӣ мегӯянд, дуруст аст? албатта ки дуруст аст, 100% дуруст аст. вақте оина ҷағ дошта бошад инсон худашро 100та мебинад ва вақте ки худатро як 10 нафар дидӣ мисли ниқоб мебинӣ, дар як ҷо худатро яъне зишт мебинӣ, дар як тарафи оина мебинӣ ними рӯят нест, дар як тараф мебинӣ ки яъне мисли ниқоб, мисли ҳамон гӯем ки як зиштрӯе ки аҷиб аст ростӣ. ман мехоҳам ки ин театр ҳамон оинаи бигзор ҷағдор бошад ки ҳар кас камбудии худро бинад, бигзор бинад. оинаи тоза, дар оинаи тоза ҳама худро хушрӯ дида метавонад, зебо, тамоми зебогӣ, камбудиёт наметавонад. агар ин матал бошад ки гӯянд дар оинаи шикаста худатро нигоҳ накун, ман маслиҳат медиҳам ки як бор нигоҳ кунед ва чӣ мебинед шумо? ҳаст, ҳеҷ кас фаришта нест. ман ҳам ҷое шудааст ки ростӣ нафарро бадбинӣ кардам, ман ҳам ҷое шудааст ки рашки бемаънӣ кардам, ман ҳам ҷое шудааст ки шояд бахилӣ кардам. аммо вақте мебинӣ ва ҳамин вуҷуди ман, хуб бигир акун худатро ислоҳ кун. анам театр ана ҳамин аст. бигир худатро ислоҳ кун. метавони ислоҳ кардан? хеле душвор аст. бале. барои ислоҳ кардани сохтани шахсият ман гумон мекунам ки хеле душвор аст. душвор аст. дуборасозии инсон ростӣ душвор аст. шояд ислоҳ мешаванд, шояд намешаванд. он тараф акун ҳавола ба худи хеш. бале. зиндагии худ сохтан аст. бале. зиндагӣ бо сохтанҳо пеш меравад ва рӯзгорро омӯзгор мегӯянд. Зарина Боно, аз ин устоди пуртаҷриба чӣ дарс омӯхтед? тамкин, дар худ фурӯ рафтан, сарсариву сабукӣ надоштан, беандеша набудан. буд шояд даврони донишҷӯӣ, даврони мактабхонӣ буд ки як духтараки хеле шух будам. ҳолам ҳаст, ҳолам ин дар мегӯям ки иваз кардани инсон худашра хеле душвор аст. ҳолам ҳаст дар тинатам духтари шух будан ҳаст, аммо вале лекин дар як чорчӯба бо як нафароне ки бо як дӯстҳое ки меарзад бо онҳо шӯхӣ кунӣ. яъне онҳо яъне шӯхитро яъне дигар хел намефаҳманд. хуб қабул мекунанд. бале, аммо ман як чиз мегӯям. шояд ман ҳунарманди хуб набошам. бигзор инро тамошобин гӯяд ки ман чӣ гуна ҳунармандам ва гӯем ки дар баҳои чанд меарзам. шояд ман инсони хуб набошам барои нафарҳое, шояд барои нафарҳои ман беҳтарин инсон бошам. аммо ман як чиз мегӯям. ман модари беҳтаринам. ман имрӯз барои худам унвони модар дорам, модари беҳтаринам ва ҳама вақт кӯшиш мекунам ки кор ҳам бошад, вақте ки як лаҳзае ки аз кор ҷавоб медиҳанд, мегӯянд нисфи рӯзӣ 1 соат истироҳат кунед. агар ҳамон 1 соатам мешавад ки дар пардозхона гузарам, ман давида хона меравам назди духтарчам. мерам мебиём, меравам мебиём. агар гӯем ки 2 соат дар як ҷои дигар ҳамин бояд 2 соат пас шурӯъ шавад, ман давида пеш духтарчам мероям. ҳарчанд модарам мегӯям ки ин хел накун, ин хел кунӣ ин эрка мешавад, бигзор одат кунад надидани тура, бигзор зиндагӣ кунад. ҳоли кӯдак май даҳак вай ҳоли куҷо вай одат, куҷои вай набудани мана одат мекунад. шояд имрӯз ман уча бе ту одат кардагим, мара мебахшӣ учаҷон, аммо ин ҳоли ниёз дорад. ҳоли вай кӯдак аст, медорем медавад. барои ҳамин як дар ҳамин зиндагӣ дар худ фурӯ рафтам. кӣ будӣ, кӣ шудӣ, кӣ аст? сухан кардед аз модарӣ дар баробари Заринаи дилу дидаҳо, дар баробари ҳунарманде ки рӯи саҳна нақшофарӣ мекунед. шумо як масъулият доред, масъулияти бисёр бузурге доред ки модар ҳастед ва чун аз духтарчаи дӯстрӯи худ гуфтед, ба шумо чӣ гуна муяссар мешавад? яъне кӯмакрасонатон модар аст, ҳамзамон ҳам дар тарбияи фарзанд машғул будан ва ҳам дар саҳнаи театру синамо нақшофарӣ кардан. дуруст қай кардед, дуруст гӯем дарк кардед ки кӯмакрасонам модарам аст. бе он кас, бе он бечароғ хонадонам, бе сутуни хонаам ҳастанд. сутуни хонаам ҳеҷ кас шояд имрӯз буда наметавонистам.
на Зарина буда метавонистам, на актриса буда метавонистам, на модаре ки имрӯз ҳаст буда метавонистам, на он нафаре ки дар ин ҷо ба ҳазур шуда суҳбат кардааст, на ин буда метавонистам. Ҳеҷ. Албатта аз қадами аввал ки кӯмакрасон модар аст, ҳатто то ҳамон риштае ки охир меканад, кӯмакрасон модар аст. васфи модари азиз аз нигоҳи Зарина Бадалова ҳамчун ҳунарманд не, инҷо нақш офаринӣ, суханони самимӣ ки дар васфи модар гуфта метавонад имрӯз Зарина. Аз ин минбар ман рости хеле модари сахтгир дорам, Дилафрӯзҷон, хеле модари сахтгир дорам. Ман модаре дорам ки падарам аст. модаре ҳаст ки аслан пеш аз ҳама ҳам падар аст барои ман, ҳам модар аст, чунки моро танҳо ба воя расонданд. ҳарчанд падарам дар қайди ҳаёт ҳаст, хуб дар ин бора намегӯям, фақат беҳтарин модар ҳастанд. хеле азоб кашиданд, бадбахтона ва хушбахтона ба худи он кас имрӯз ҳамаи моро соҳиб маълумот карданд, ҳамаамонро хонадор карданд, тӯи ҳамаамонро диданд, духтаронро дар либоси арӯсӣ, писаронро дар ҷомаи домодӣ диданд. Хушбахтона хеле сангин азоб кашиданд ки имрӯз самараи ҳамон азобҳо камтар бемор карданд модарамро ва бисёр мехоҳам ки шифои комил бинанд. бозам сари по ва бозам гӯянд ки ман ҳамон шерамаро ҳеҷ кас шикаста наметавонад ва ин гапи худашон аст ки ман шерам. яъне ки бисёр як зани далеру ҷасур, қавирода. аз модар кадом хислатҳоро омӯхтед? мардонагиро, ғайбат накарданро хеле бад мебинад. мард бош дар зиндагӣ ва ҳамин сухани модарам аст ки шикастанад, яъне лаҳҷаи ширини ки ҳамон модарам шикастанад, бачам шикастанад. баъзан вақт мешуд ки дардое ки оча хуб мисли дугона ҳамроз мебале. пас ту тарсу ҳастӣ, шикастанад, хуб каданад, роҳи интихоб кардаи худата, шикастан, ҳар чизе ки ҳаст худ карди бачам. анаки як гап, нарез. шикаста бошу, ҷағ оварда бошу, нарез. бигзор тансиҳат бошам. ман ҳеҷ вақт зиндагӣ ма бе он кас тасаввур карда наметавонам. яъне идеали шумо дар зиндагӣ модарам аст, бозам модарам аст. бигзор модарони азизи мо ҳамеша саломат бошанд, дар ҳалқаи наздикону пайвандону фарзандон бошанд. дар ҳақиқат модар ин чароғи хонадон, шоҳу сутуни хонадон аст. ҳамчун ҳунарманде ки нақшҳои зиёд офаридед Зарина Бону, ба ҷавони худ нигоҳ накарда, самимитарин, мақбултарин, дӯстдоштатарин нақшатон кадом аст? нақше ки ба худи шумо хос аст, ба характери шумо, ба зиндагии шумо? актриса. яъне гӯем ки ҳаст нақшҳои дигарам аст. ман рости пеш аз ҳама ташаккур мегӯям ба тамоми коргардоно ки ба ман инқадар нақшҳоро вогузоштанд. ҳама нақшҳоямро дӯст дорам, ҳамааш нақшҳои хуб ҳастанд. ҳатто ҳамон нақши зани қотиле ки нақши гӯем манфӣ аст, ҳатто ҳамонро ҳам дӯст дорам. дар намоишномаи иштибоҳ яъне нақши марта ва аммо актриса гӯем пеш аз ҳам дар дараҷаи аввал барои ман ҳамвай меистад. чунки имрӯз аз забони бисёр ҳунармандони сутунҳои саҳна, яъне забардастҳои ин саҳна бисёр шунидам, ҳатто аз шодравон Саҳори Сабзалиева, рӯҳашон шод буд, аз забони муаллимаи азизам Раҷабул Қосимова ба ман гуфта буданд шахсан ки ман бисёр мехостам ки моноспектакл дошта бошам, аммо надорам. ту хеле хушбахт ҳасти ки ту моноспектакл дорӣ. мо ҳамроҳи коргардон Қамардин Мирзоев дар сомонаҳои интернетӣ асар мекуфтем, яъне моноспектакл. инқадар зиёд асарҳо буданд, намедонистем кадомашро интихоб кунем. аз соли 2007 ки бандаро мешиносанд Қамардин Мирзоев, хуб феълу рафтори маро аллакай медонанд 100%. ва ҳар як коргардоне ки имрӯз бар зиммаи ҳунарманд нақш мегузорад, кӯшиш мекунад ки ба ҳамон наздик камтар нақш диҳад. баъзан вақт мешавад ки яъне анти ғайри гӯем наздикӣ ба ӯ нақш медиҳад. ба ман занг зад, гуфт ки ман барои ту як моноспектакл ёфтам ки ози худат хон. ва ин хеле гӯем ки агар ин бо антракт мешуд тӯли 3 соат мешуд. мо инро кӯтоҳ кардем 55 дақиқа шуд, чунки нахостем ки дилбазан ба тамошо мешавад. аз рӯи асари Карина Шадимова, нависандаи қазоқ аст ин духтарак. баъдан дар бораи Карина Шадимова маълумот гуфтам. дидам ки яъне онам
он қадар духтар ҷавон аст бошад ягон 35-40 сола там шояд ин зиндагии худашро навишта бошад ин духтар Карина номашам кард аз ҳаёти худаш аз ҳаёти худаш баъд дидам ки инқадар баъзе ҷоҳояш баъзе гардишҳояш инқадар шабеҳ дорад дар зиндагӣ ман гуфтам тамом ҳамин дар ҳамин ист мекунем ва ҳамун дар ҳамун пардозхонае ки ҳаст мо кор мекардем яъне саҳна ҳама вақт банд буд мо ҷо надоштем дар ҳамон ҷо дар сардӣ мо кор кардем тамрин мекардем тӯли 1 моҳ фарши онро баъд оста оста идея пайдо шуду фикрҳо пайдо шуду фарши онро баъд оста оста пайдо кардем баъд онро духтем тӯли 1 моҳ гӯем агар имконият бошад порчае аз ҳамин моноспектакл барои бинандаи азизи барномаи олиҳа пешкаш мекардед мо ҳам тамошобин мешунавем имрӯз бале унҷо ҳаст салом аз омаданатон ба ин ҷо бениҳоят шодам аммо намедонам барои чӣ омадед балки худатон ҳам яқин намедонед чӣ шуморо ба ин ҷо овард шояд шумо аз дилсӯзӣ нисбати ман духтараки яккаву танҳо бечораи бадбахт омадаед ва ё касе танҳо ба хотири хандидан омадааст нафари дигар боварӣ дорам ба он хотир омадааст ки ба ману он чӣ пушти сар кардам бо истеҳзо нигарад хуб муҳим нест чӣ гунае набошад шумо омадед ба ин ҷо пас маълум мешавад ки омадан бароятон зарур буд ҳа ман на он қадар пираму на он қадар ҷавон ҳамагӣ 28 сол дорам вале зиндагиам аз канори ман мегузарад эҳсоси аҷибе вуҷудамро фаро гирифтааст гӯё ман аз канор ба зиндагии худ назора мекунам ҳарчанд мехоҳам дар он ширкат кунам вале вай боз ҳам бо рафтани худ устувор маро канор мегузорад чун як нозири оддӣ ман акнун ба ин одат кардам ҳатто барои дигаргун сохтани зиндагии шахсиям кӯшиш намекунам ин гӯям як саршавии намоиш аст беҳтарин дар воқеъ ҳар як ҷумлае ки шумо мегуфтед ҳар як иборае ки аз ҷониби шумо мешунидем зиндагии худро мебинед дар ҳақиқат порчае аз зиндагии худро як сюжеи аз зиндагии худ пеши назар мегузарад ва фикр мекунам барои ҳамин ин нақш инқадар ба дили бинанда роҳ ёфтааст шояд ва ман ҳам аз ҳамин порчаи қироаткардаи шумо лаҳзаи зиндагии худро дидам дарёфтам аз ин порча ташаккури зиёд ба шумо воқеан барои ҳунару сайқал додан ҳам ин маҳоратро талаб мекунад ва меҳнати шабонарӯзиро саломат бошед шумо ҳам саломат бошед лафрӯзҷон ман кӯшиш мекунам ки ҳамин намоиш баъди агар ҳамин рӯзҳои наздик пешкаш тамошо мекунем ҳатман шуморо даъват мекунам албатта меравем ва ин яке аз намоиши гӯем чунон ки гуфтем намоиш дӯстдоштатарини ман аст нақши дӯстдоштатаринам аст ва ҳар ҷое ки дӯстҳое дорам пеш аз даъват ман як гап мекунам бисёр мехоҳам иштирок кунед бисёр мехоҳам шумо тамошо кунед бисёр мехоҳам яъне эродҳои худро гуфта бошем бисёр мехоҳам яъне бозам актрисаро шиканану гӯянд не ту бояд ин хел намебоздӣ ту бояд ана ин хел мебоздӣ барои ман аз эроди одамҳои ҳирфаӣ дида хуб бигзор бошам эроди одамҳои ҳирфаӣ барои чорчӯбаи намоиш аст ки бояд созӣ яъне ҳамон лаълии заринда бояд пешниҳод кунӣ аммо эроди одамое ки аз театр дуранд эроди шумо эроди нафарҳое ки аслан гӯем ки аз ҳамин ҷода дуранд барои ман хеле муҳим аст барои як нафар зан як нафар модар як нафар коргар як нафар тарбиятгар дар зиндагӣ аз ҳама чӣ муҳим буда метавонад саломатӣ албатта пеш аз ҳама вақте ки танат сиҳат бошад кор ҳам рафта метавонӣ ба зиндагӣ ҳам мерасӣ ба ҳама ҷо мерасӣ албатта саломатӣ пеш аз ҳама хеле муҳим аст барои инсон муваффақиятро шумо дар чӣ мебинед барои муваффақ шудан ба муваффақ расидан чӣ бояд кард вақте ҳамин ду чиза инсон надошта бошад дар ягон ҷода муваффақ намешавад сабр меҳнат агар надошта бошад ҳеҷ ҷода хоҳ вай духтур бошад хоҳ вай дар чӣ ҷодае ки набошад
هیچ وقت موفق نمیشه، هیچ وقت به زینه دهم نمیرسد. همون دکتر یک گویم که یک دکتر قطاری میمونه یا که همون یک اکتریس پس پرده میمونه یا که یک اکتور پس پرده. در انسان ها کدام خصلت را میپسندید و کدامش را نه؟ روشاد بودن میپسندم راستی. هر چیزی که هست انسان باید روشاد باشد، صمیمی باشد راستی، دروغ نباشد، نقاب. و انسان هایی که غیبت خیلی بد میبینم. غیبت کردن را راستی همین خصلت بسیار نفرت دارم در همین هستم. امسال مردم شریف تاجیکستان 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان را با شکوه و شهامت خاص تجلیل کرد. چون شما امروز همچون یک نفر زن، مادر، بانو که در دوران صاحب استقلالی کار و زندگی دارید، با اندیشه شما استقلالیت به بانوی تاجیک چی داد؟ با ما زنها امروز آزادی، امروز مرحمت، کار کنید، سواد آموزید، با همه وقت در زندگی خودتون رو استوار سازید. سواد آموزید، بازم سواد آموزید، آزادی، همه وقت آزادی. و شکر آزادی، شکر صلح و امنی، شکر استقلالیت. تشکر زیاد که به برنامه ما آمدید، دعوت ما رو پذیرفتید. تشکر زیاد برای یک صحبت بسیار صمیمی و زمینی. خوش آمدید. به شما هم در زندگی و در راه ایجادیتان برای کامیابی ها تمنا میکنیم. باری دیگر خوش آمدید. بگذار خوشبخت‌ترین زن دنیا باشید. بیننده های عزیز، اینجا برنامه نوبتی اولیها به انجام میرسد. یادآور میشویم که مهمان امروزه برنامه ما بودند چهره شناخته تئاتر و سینما، هنرپیشه تئاتر دولتی جوانان به نام محمود جان واحدов، زرینه بدلова. خیر تا دیدار بعدی، تن صحت و خانه آباد باشید.